ман ҳозир луғатҳоро бо забони тоҷикӣ мегӯям. Шумо кӯшиш кунед пеш аз ман русияшро ёфтан. Ба тайёр ҳастед? Сар мекунем. Забон, язык, мукофот, награда, хушк кардан, сушид, баъд, после, боло, верх, дур, далеко, наздик, близко. Агар дастман хушида бошад ба видео лайк монед ва хоҳед ки мисли ҳамин хел видеоро боз ҳам давом диҳем, ба комментария рақами